раиси шаҳри Хуҷанд, раиси Маҷлиси вакилони халқи шаҳр маъруф Муҳаммадзода баъди гузарондани муқаррароти расмии иҷлосияи иттилоъ дод ки дар иҷлосияи имрӯза масъалаҳои зерин аз ҷумла дар бораи интихоботи вакилони Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд даъвати шашум оид ба ташкили комиссияи шаҳрии интихобот доир ба интихоботи Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд даъвати шашум ва дар бораи миқдори ҳавзаҳои ҳудудии интихоботи оид ба интихоботи Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд даъвати шашум мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. иттилоъ дода шуд ки мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз санаи 4 декабри соли 2019 таҳти рақами 1380 дар бораи таъин намудани интихоботи даъвати нави Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ба имзо расидааст ки тибқи он интихоботи даъвати нави вакилон ба Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо 1 марти соли 2020 таъин карда шудааст. ҷиҳати татбиқи амалии он ба роҳбарӣ ва иҷро гирифта мешавад. таъкид шуд ки мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд барои татбиқи меъёрҳои муқаррарнамудаи Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намоянд. бораи таъин намудани интихоботи даъвати нави Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ки тибқи он интихоботи даъвати нави вакилон ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлисҳои вакилони халқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо 1 марти соли 2020 таъин карда шудааст. ҷиҳати татбиқи амалии он ба роҳбарӣ ва иҷро гирифта шавад. дуюм, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд барои татбиқи меъёрҳои муқаррар намудаи Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намояд. сеюм, назороти иҷрои қарори мазкур ба зиммаи комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд оид ба масъалаҳои қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ ва ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Хуҷанд вогузор гардид. маъруф Муҳаммадзода гуфт ки бо назардошти муқаррароти қонуни мазкур аъзоёни комиссияи шаҳрии интихобот оид ба интихоботи вакилон ба Маҷлиси вакилони халқи шаҳр даъвати шашум дар ҳайати зерин ташкил карда шудааст. Абдумаҷид Абдусамадов, сардори шӯъбаи компютерии матбаи ношири шаҳри Хуҷанд, Гавҳар Абдуллоева, нозири кадри таваллудхонаи шаҳрии шаҳри Хуҷанд, Ғафур Дадобоев, раиси кумитаи иттифоқи касабии кормандони маърифи шаҳри Хуҷанд, Ғафурҷон Донёров, ҷонишини директор оид ба таълими мактаби рассомии бачагонаи шаҳри Хуҷанд, Маҳлиё Ишанова, мутахассиси маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди шӯъбаи маърифи шаҳри Хуҷанд, Муродҷон Иброҳимзода, ҳуқуқшиноси шӯъбаи маърифи шаҳри Хуҷанд, Тӯҳфа Мамаҷонова, мудири муассисаи таълимӣ то мактаби рақами 15 шаҳри Хуҷанд, Хайрулло Нурматов, директори муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии хизматии шаҳри Хуҷанд, Мавсума Носирова, мушовири гимназияи рақами 1 ба номи Раҳимҷалили шаҳри Хуҷанд, Алиҷон Одинаев, доценти кафедраи сиёсатшиносии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва Зульфия Умарова, мушовири фанни таърих ва ҳуқуқи шӯъбаи маърифи шаҳри Хуҷанд. Вакилони шаҳрӣ барои гузарондани интихобот ба Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд масъалаи ташкили 40 ҳавзаҳои ҳудуди интихоботро бо меъёрҳои интихобкунандагон муқаррар ва тасдиқ намуданд. раиси шаҳри Хуҷанд, раиси Маҷлиси вакилони халқи шаҳр маъруф Муҳаммадзода доир ба масъалаҳои гузошташуда ба мақомоти давлатӣ, мақомотҳои иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳо, шахсони мансабдорро муваззаф намуд ки ба комиссияи интихобот барои амалӣ гардонидани ваколатҳояшон кӯмак расонанд, маълумотҳои барои корашон зарурро муҳайё намоянд. раиси шаҳри Хуҷанд, раиси Маҷлиси вакилони халқи шаҳр маъруф Муҳаммадзода ба комиссияи навтаъсис барои иҷрои вазифаҳояшон комёбиҳо таманнун намуда, изҳори умедворӣ кард ки барои шаффоф ва демократӣ ташкил ва гузарондани интихоботи вакилон ба маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ фароҳам овардани майдони баробар барои номзадон ва бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст намудани интихобот саъю кӯшиш намоянд. гузориши Парвина Аҳрор ва Манучер Бахтиёрзода барои барномаи тиловатии Паёми рӯз.